рӯзи 15 сентябр эрон ба иёлоти муттаҳидаи амрико ҳушдор дод ки ба хатои стратегӣ роҳ надиҳад. сухангӯи ҳукумати эрон Али Рабиӣ гуфт ки ҳар хатое ба истилоҳ роҳбурдии амрико бо посухи қотъии эрон мувоҷеҳ мешавад. قطعاً در صورت هر گونه خطای راهبردی مقاومت ایران پاسخ مناسب خودش رو خواهد داشت. як рӯз пеш аз ин нишасти ҳукумати эрон президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп дар шабакаи Твиттер навишт ки агар эрон дар фикри гирифтани қассоси куштори фармондеҳи эронӣ генерал Қосим Сулаймонӣ бошад, бо аксуламали 1000 мартаба қавитари иёлоти муттаҳидаи амрико рӯбарӯ мешавад. қосим Сулаймонии 62 сола ки раҳбарии нирӯи қудси сипоҳи посдорони инқилоби исломии Эронро бар дӯш дошт, 3 январи соли равон бо оташи ҳавопаймои бидуни сарнишини амрико дар Бағдод кушта шуд. изҳороти Трамп баъд аз он нашр шуд ки нашрияи Политико дар сомонааш навишт ки Эрон ба ҳайси интиқоми марги Сулаймонӣ мехоҳад дӯсти президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Лана Марксро ки сафири амрико дар Африқои ҷанубӣ таъин шудааст, ба қатл расонад. Политико аз эҳтимол дур намедонад ки Эрон бар зидди дигар сиёсатмадорони иёлоти муттаҳидаи амрико низ суиқасд тарҳрезӣ карда бошад. Трамп дар паёмаш навиштааст ки Сулаймонӣ аз он сабаб кушта шуд ки солҳои зиёд бар зидди сарбозони амрикоӣ ҳамлаҳои маргбор раҳандозӣ намуда дар фикри ҳамлаҳои нав буд.